Ассалому алайкум, бародарони азизу ҷони ширини ма. Манам бо шумо Вот, бародарони азиз, админ канал Сулаймон ТВ. Аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ки дар канал даромада обуна шавед, дастгириро фаромӯш накунед. Ман ҳам низ ба шумо обуна мешавам, иншааллоҳ. Дар навори имрӯза насиб бошад оши палави тоҷикӣ. Дастгириро фаромӯш накунед. Здравствуйте, дорогие мои подписчики! У нас сегодня на меню таджикский плов. Вот как делаем, вот сейчас все покажем. Не забудем поддерживать мне мой канал и ставить свои лайки, хорошие комментарии. Я буду очень рад. И большое спасибо за вашу поддержку. Бародарон, ҳамакаса даромада дар ҳамин канал обуна шавед. Ман админи канали Ҷомиҷон ТВ мебошам. Ин канали дуюми нави мо мебошад. Аз ҳамаи шумо, он касоне ки дар канали Ҷомиҷон ТВ 01 подписаться кардагин, дар ин каналам подписаться кунем. Манам, иншоалло, ба шумо подписаться мекунам. Боқӣ сарбаланд бошен, дасти кама набинен. Барои ҳамаи шумо касоне ки дастгирӣ мекунанд, ҳазор ҳазор раҳмат. Саломат бошед, бародарон. Чӣ тавре ки мебинед, ошам қариб омадеста. То обаш қоқ шидана мемонем, меҷӯшад ва Вот, бародаро, агар насиб кардагӣ боша, мо боша, ба оша ҳамин дам салафан мепартоем. маҳкамаш кунем, бо беҳтар мешавад дамхӯришам. Сейчас мы закрываем, будем, будет парить там. Ну, короче, не забудем подписаться и поддержка, и свои лайки не забудем. Дақиқа, 40 дақиқа беста басай. Закрой. Баъди 40 дақиқа ина мо кушодем. Вот, бародарон, Марҳамат, оши тоҷикӣ да биё. Оши мо тайёр шид. Иштиҳои таом, сарбаланд бошед. Дастгириро фаромӯш намекунем. Иштиҳои таом барои ҳаматон. Вот, дорогие мои подписчики, у нас готов плов. Таджикский плов. Прошу всех на стол. Ина, бародарон, ош тайёр шид. Марҳамат. Вот, бародарон, Нӯши ҷон кунед. Барои оши тоҷикӣ якта лайки тоҷикӣ мардакира меҷиқем. Спасибо, дорогие мои друзья, русские, таджики, узбеки. Я всем, всем очень благодарен. Не забудем поддержку.